Ассалому алейкум тамошабино, созаи нағзаин саломатиё. Хубай духтарако нигоҳ кунед чихе обуфои фасон омадай. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ю 4 дарвозада 103 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Аз иҷа ман навор бисёр дорум духтаро. Ина бори навшон омадай, хостум бо навор гирифта нишонтим. Нигоҳ кунед духтаро. Ана хе кроссовкаи фасон сезони ҳамино омад. Нигоҳ кунед чихе хушруван. 350-400 мефурӯшанд, лекин иҷада ҳозир 280 сомонӣ карда. Я намуд фасонака, я намуд хушрӯай ки бо почада удобнияй. Марамад метавонен заказ кунен, доставкатон мекунанд. Ана ино бошад, диден, ё 270 сомон. Иёш 280 сомон, инош бошад 270 сомон, мана ино 260 сомон. Нигоҳ кунен чандтаи расветка дора. Ҳамқа хушрӯчаянира бинен охи духтаро 260 сомон. Баъд ана и моделако омадагиян. Ина ё чанд сомай? 270 ина 270 сомон. Ино шама ана ё 240 сомон ҳо. Ина 240 сомон духтаро. Иёям сабукакан мех дорак, мехош бо оригинал беҳад хушрӯ. Ҳами қатор ҳамаш 240 яна? Ина ҳамаш 240 сомон. Ина ёш 140 сомон. Нигоҳ кунед духтарако ҳамқа хушрӯан. Пушаймон намешен. Марҳамат. Ина 140 сомон, инош 240 сомон, инош. Марамат биён бо айпеш тамошо кунен. Баъд ин хеле платформа омадаи 200 чандаи? 240 сомон платформа, мана тигровкашам ҳаст. Ана баъд вайш ҳастай, пастакош аст 100 чанд? 120. Ана ё 120 сомон. Ина як серия буда, диден новинка 120 сомон. Ҳамқа хушрӯчае ки як бор айпеш биён биненда духтаро. Иҷада боша макасимои туркира 100 мекадан аксия кардаган. Ҳамқа моделакои фасон 100 сомон. Баъд инчунин лорикои хушрӯ омадай духтаро гелевияй дарунош кожаный. Шлёпкагиш 180 сомон, макасимкаш 200 сомон. И интихоба бинен охи. На, ҳам макасимош ҳастай, ҳам ина вайш ҳастай, шлёпкагиш ҳастай духтаро. Марамат нависеншона бо шумода мефаҳмонам. Ана обуфои брендови духтаро, ина Зела, брендои Зела, SMS, Мор. Нигоҳ кунен ҳамқа хушран, иёра 400-500 мефурӯхтанд. ҳозир иҷада аксия шудаи 280 сомон. Ина касоне ки и брендора гирифтаган чун медонанд ки чиқа ваяй брендои бақувватай, брендои хушрӯви номинаяй. Марҳамат 280 сомон. Диден чихе фасончаян. Ҳамқа бо почада хушрӯ места, ҳамқа удобнияй. Ина биёен айпеш бинен бо. Баъд туфличош ҳаста. Ина туфличоям 280 сомонӣ турецки. Марамат ҳозир ворид мегардем духтаро. Нигоҳ кунен ҳамаи ҳами борай. Ҳамаи ҳами новинкае духтаро. Бинен интихоба як бор бинен охи чихе бисёрай. Марамат баъд бисёриҳо ина хеле макасимкаҳо мепурсидан. Ина омадай макасимкаҳои фасони 80 сомона, турецкаи 80 сомон. Ҳамқа бақувватай, ҳамқа хушрӯай духтаро. Марҳамат ира бинен охи чӣ хелияй маъқултон меша бақувватакан. Нависеншона даррав доставкатон мекунанд агар ки хитон омадан натонен. Ана баъд ина ё хушрӯа, ина и бори новинкаи духтаро 80 сомонай. Диден чанд намуд овардиян 80 сомонӣ. Ина духтарако биёен бо айпеш тамошо кунен. Нами намудошам 80 сомон. Ана баъд ортопедически омадагияй духтаро даруношон кожа то размери 42. Лечебни ортопедически обувь. Иё нархош 250 сомонай бо арзон мешавад духтаро. Ина 250 сомонӣ. Иёш чи? Иёш ама 240 сомон. Ана ино боша 180 сомон. Иноям ортопедан духтаро лечебни беҳад фасон. И қисма нишонтон додем духтаро. Марҳамат як борак бинен да и туфлиёра бинен, и обуфора бинен. Ягон ҷуда и хе интихоби зиёд нест. И чанд сма? 280 сомон. На. Бояд минимум 350 сомон. Ками кам бояд 350 сомон фурӯшанд, лекин 280 сомони аксия кардаган. Марамат биёен бо хитон айпеш як бор тамошо кунен. Тамошо бино ира бинен чихе хушрӯай духтаро. Инамино ҳамаш туркия. Нигоҳ кунед инами доскара бинен. Инами қисма ҳамаша 150 сомонӣ кардан. И обуфое ҳастай ки 300 сомон, 350 сомон буд. ҳозир аксия шудагия. Ина туфли бо ина бинен чанд намуд баса нӯшки чизе мегирен 150 сомон шудагия. бовар кунен беҳтарин нарх. иҷода туфлиҳои пастак мепурсанд ки пошнаш пастаки удобни боша. Бисёр доранд. Биёен як бурак биненда.
ҳам каблучокш майдай, ҳам видш хушрувай як бурак биён маъқултон мешава. Ира бинен охи духтаро, интихоби ира бинен аҷоиб фасонак. Ё 280 сум яна ҳамаш. Мана ино 280 сомон. ҳам дона, ҳам оптови, ҳамаша як нарх кардагиян 280 сомон. Ина иям ҳам қабренди номинай духтаро, ина мор вайш фасонуш. Фасонша бинен чиқа хушру. Ира 280, иш 300 сомона, 450 мефрохтана ина. 300 сомон кардагиян. Марҳамат биёен. Баъд инчунин сумкои хушру доранд. Сумкотуна чанди каден? 100 суми ва тамошобинон нигоҳ кунен чӣ намуд сумкае ки мебинен. ҳозир ҳамаша дар ин нуқтаи савдо 100 сомон кардагиян. ҳамиқа хушрувайра бинен. Як бор интихоба бинен. инами сиё? И чанд цвет доштаи духтаро нигоҳ кунен. 100 сомон. Беҳад хушру. Ҳамаи чишон 100 сомонӣ. 100 сумия? Мана марҳамат беҳад сумкои фасони туркӣ бо нархи арзон пешниҳод шудагиай. Биёен духтарако, боварӣ дорум, ай пеш дидем бо маъқултон мешава. 100 сомон. Марҳамат интихоби васеи сумка бо нархи дастрас. Диден аҷоиб хушруана. Ана баъд кашлёкои фасон омадиян. Хамилёнаи новинкаи чанд сума? Ина 100 сомон духтаро. Хамилёнай диден? Цвет мезана духтаро. Инай цветошам ҳастай диден? ҳамаи ҳамина 100 сомонӣ кардагиян. Успед кунен духтаро бори навай. ҳам размер, ҳам расветка меёбен. Ана ази кашлёко сиёҳира якрангшам ҳастай ози нишон мечам бинен. Ина 100 сомона. Чармошон оригиналай духтаро. Ина биёен бо бинен ай пеш. Кашлёко? Ана иҷада бо кашлёко ҳамаш 50 сомон. Диден духтаро кашлёкора диден? 50 сомон. Аҷоиб хушру 50 сомон. Иҷада расветка бисёрай. Модел бисёрай. 50 сомон. Кашлёко 50 сомон духтарако. Марҳамат биёен. Ина фирмаша нигаҳ кунан. Ина диден духтарако хушру духтаро 50 сомон. Марҳамат биёен. Ина бинен ҳамаи ҳами бори навай тамошобино. Ина чӣ цветеш дар курай? 50 сомон кашлёкои оригинал. Ҳатман омада тамошо кунед.